Ассалому алейкум бародаро, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Мехостум як савол бутием. Даҳшат чист ба фикри шумо? Шумо метавонед ҳар як кадомтон фикротно дар комментария алоҳида бинависен, лекин дар умум даҳшат барои ҳар як одам маъноҳои гуногун дорад. Шахсан барои ман даҳшат он чизе ҳастае ки одам ва ҳайвон нақшҳои худшона иваз мекунанд. На танҳо иваз, одам аз ҳайвон бадтар мешавад. Шумо тасаввур карда метонен чунин кора? Агар тасаввур карда натонен, дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. Муҳим он астае ки лайк ба хотири мавзӯи нестае ки мо дар бораш гап мезанем, а ба хотири автори канал, яъне ки ба хотири муаллифи худи канале. Ва сабаби дигаре мешавад ки ин видео ба ҳамагон раса. Инсонсуратҳое ки ҳайвонсиратанд бинанд худшона ва фаҳманд, агар то иқа вақта нафаҳмида бошанд, фаҳманд ки ин кори ино дуруст нест. Хоб бародаро, мо якчанд видео расмҳои хеле ҳам бад дорем. Аввалан имрӯз дар веб канали мо як бародар фиристон маълумоти расмиша гуфтам. Расмиш ҳоло дар ягон ҷо баромадагӣ нестае гуфт. Ман худмам надидам. Агар то вақти видеои моро бароварда бошанд мумкин ё ин ки баъдан як видео ва якчанд суратҳо ман дар ин бора дорум ва дар ҷустуҷӯе ки каме маълумот бештар биёем гуфтам, мо маълумот аз як шоҳид ёфтем. Биёем бародаро, аввалан ин голоса гӯш мекунем, баъдан мегзарем ба худи маводҳо. ҷамоати 10 солагӣ регарда кӯдак нос мекаша, кӯдак синфи 10 аташ мезанам маибш мекунад, чанд рӯз мезанаш барои носкашӣ, баъд айхона 600 сум мегирад, мегреза, меравад шаҳр хонаи амаш меравад, 3 рӯз гум мешавад. Баъд амаш занг мезанам, мегӯяд ки хай бача ба мин ҷоя мехеза, меравад, айдшанбе мегираш, меёраш дар раҳ бушлоқи шегара пешагира кем пари ҳамон барин ҷамоат дастсолагӣ регарда ҳамонҷо мезанам хеле маибш мекунад, дар пишти тику мебандаш, аввал айдастуш 2 километр мекашаш. ин видео ҳаст бародаро, яъне ки дар видео дар чӣ гуна бастан, чӣ гуна каш, ҳамаш ҳаст. Ҳоло гӯш кунед аввал видео голосша чӣ мега, баъдан дар бораи видео бо гап мезанем. Як тараф гармирӯз соат 1 абед, як амид 2 ба 3 абед хулосига мефлора нумон лингоша мебанда 800 метр мекашаш, мефлора инем аз ними гапа мезана, ин тари камераш мекунад, уна бо мешина ку бо ҳамо хулосига ки баъди 800 метр лингош бо мекашаш 1 километри дига сарпар ҳама медара плони беҳиш беёд бор мекунем браш дар як анҷомхона, як ганҷурхонаш мепартояш, хонаи худашда мепартояш шав мешинам қад зану кӯдакошон мекасан, зан шаваш мекунаш ё муҳоҷирои балҷон овардагиан даригар аввал мешинам мехӯрам соат зан шаи синиш рафта намемонад, соати 4 шав мехезам, яки ҷум додистааст, хулас ягар кӯдак ҷум мета. тасаввур кунед бародаро, ба чунин ҳолат кӯдака парт офта шаб хабаргирӣ омада, ба кадом ҳолат ҳоло баъдан шумо да ман нишон метиҳем. меравад духтари маҳалларо меёрад, мебинад духтари маҳалла мегӯяд ки ин мурдаи кӯдак, мегирам ҷогаи қадзаш каса мешӯвам, тоза мекунам, мегӯям ки бигирем ҳуй бихӯрем бирем дар балҷон гӯш кунем. омаданда мулесо меқапашу, мулесо даракш намеам ду меқапанаш, он ҳамон ду накуштагиша ногибад лехчо меқапанаш, аташа бурдам махфиам кардам, ҳамин кор хулоси гап аташ бачаша куштагӣ меқап барои 20 сум барои нос, асос барои 600 сум шудаги кор. گوید که شکر سرت روی تنت هست سراجه کنیم وقتی عقلی به سرینی. тасаввур кунед бародаро, пеш аз дар бораи видеош гап задан ман як маълумот дигара мехостам бирасонам. мувофиқи дархости як бародар шидагӣ, мои бародарро дар канал видео кардагӣ будем. Фарзанди бемор дошт, мутаассифона рӯзи ҷумъаи гузашта фарзандаш аз дунё гузашт ва хоҳиш кард ки мо дар ин бора гап занем. метавонем ки дар ҳаққаш дуогӯ бошен. мутаассифона гузашт кӯдак, аллоҳ ҷоша ҷаннат куна, тифли бегуноҳай ва ба волидайнаш сабр бития. ва барои чӣ хотир ман маҳз дархости ин бародарро дар ҳамин видео мондам, чунки тасаввур кунем ки касе дар мӯи фарзанд зоре, а дигаре аз фарзанд безоре. чӣ гуна сахтае фаҳмидани ҳамаи кора? тамошо мекунем бародаро видеоро ва бале бародаро, ман маҷбур мешам ки рӯи видеоро хира кунам,
лекин хира мекунам гап мезанам мефаҳмонам чӣ гап шудистай вақт дар омӯхтон намефаҳмед падараш гап задистай лекин видеоҳоро қатъи расмҳо бехира кардан ма дар телеграм мепартон баъди баромади ҳамин видеоро тамошо кардем буд карден баъдан метавонем ба ссилкаи дар якум комментария буда бигзарен видеоҳоро ба тарзи оригиналиш дар оҷа бинен лекин тавсия наметиҳем дар асл агар инсон бошӣ тра ашк аз чашмат ҷорӣ мешавад дар вақти якум бор дидан ин кора хата қабида наметавонӣ барои ҳам хотир тавсия наметам номабодо агар ба хулосае омадем ки бибинен ссилка дар якум комментария ссилкаи телеграм канал аст مرا نگاه 600 سومون رو بگو ما گرفتم بلند بلند قبضه بگو دکو ساعت هم بکن ماشین بانو میخوادم خیلی دارم خلو ما گرفتم چی را گرفتی؟ 600 چوکا دیگه همه پر را بگو همه خوردم ها؟ خوردم همه چی مطلب در نوز کشید و خزدم و باس میکنم تی باس نکنی مطلب چی باور میکنم بوم بری اگه باور نمیکنم با چیکار کردی نوز را گرفتی خوردی کشیدی ها نوز میکشی ها آتام آیم زاگی من نکشیدی نکش تو نکشیدی ها نکشیدی ها яъне ки бародаро видеоро баъдан мебинен дар вақти манашо бастагиян тамоми танаш ҳама лучай дар ҳами ҷамъ дар телеграм агар бидуроем бибинен кӯдак бастагияй аз пош дар думи мошин дар думи як тико аз пош бастагияй бародаро ва баданаш хуншорай чунки ба замин кашидагияйша ва дар ин ҳолат пурсидастаиша ки бу ки 600 сумара та гирифтӣ шумо дар ҳолати крокус дидем ки одаморо чӣ кор кардан чӣ гуноҳҳоро ба кала гирифтанд ва ин аз унода бадтара ин одам касе ки боша набоша ин одам нест даҷҷол ира агар бина ҳайрон мешавад дар ҳамин ҳолат мега ки бугу ки гирифтам албатта ки мега гирифтам чунки аз тарси оне ки мошина бо мерона аз пош кӯдак бастагӣ бародаро барои тасаввур кардан як бор дар замин ҳам ту шинен ва ягон одами дигарро бигӯен ки 50 сантиметр ба замин бикашан аз поотон тасаввур кунед ки дар мошин ба суръати мошин чандин километрҳо кашидагиянд албатта ки мега бале гирифтам ва дар охир мега аз рӯзи латукуб кардан ноз кашиди бо мега не мега накашиди ҳа бо мошина мешинаву мерона яъне ки барои нарондан мувофиқи мантиқи ин ҳаромзод ҳаромсифат бояд кӯдак мегуфт ҳов ва бале агар ҳовам мегуфт ман бовар дорам ки бас намекард бо дар он вақт ба хотири ҳов гуфтанаш мекашид ки ман тара ӯ рӯз латукуб кардаму ту бо кашидӣ ҳа бо меронд лекин бинен як ҳолати хеле ҳам даҳшатноку дардноку сахттарини рӯзи ин кӯдака ки дар ин савол чӣ ҷавобе ки ин кӯдак бития азоб дора агар бигӯ не накашидааст накашида мега мешина бо мерона агар бигӯ кашида мега ҳа бо кашидия бо мешина мерона яъне ки эй хар ту чӣ мехости аз ин кӯдак ин расмо астаи бародаро ма ҳамаша хира кардагӣ дар ютуб хира мемонам барои чӣ хотир ки ютуб ҳама хел правила дора блок мекунам видеоро ва дар телеграм метавонем бибинен мисол не расм да мана бастагиай баданаш ҳама сиёҳай дар ин расм боша почош ҷойҳое ки бастагиай дар инаш боша пушташ сиёҳ не пуст канд шидагиай яъне ки пушташ канда шидагиай хеле ҳам дарднокай бародаро хеле ҳам дарднокай чӣ гунае ки дар аввал гуфтам ин маълумот расмӣ нестай то ҳол то вақти сабти видеоро ман расмиша дар ягон ҷо хабарша надидам вақти баромад албатта ки чунин хоҳиши мара намекунанд лекин ҳамчун як бандаи озод ман имкон дорам ки хоҳиши худма гап занам албатта ки дар статья чунин ҷазо додан нест ин ҷазои хича албатта мегира ҳамчун қатл ва пушти панҷараш мекунанд ман хоҳишам чӣ будагида бисёриҳои шумо мумкин ки розӣ шавен бале ҳамон фикре ки ҳоло шумо кардем ҳамтур банданша дар пушти маҳз тико маҳз ҳамин хел ҳамон тикои худашда ва ҳисоб кунанд на зиёд на кам
ҳамон қадар километру метре ки ин кӯдака кашидагия ва маҳз дар ҳамун раҳ, лекин нагузоранша ки бимра. муолиҷааш кунанд ва баъдан пушти панҷараш кунанд. агар касе ки ба фикрҳои ман розӣ боша бародаро тавассути лайку розигиихтона баён кунед. ҳамчунин метавонед дар комментария бинависед. дар рӯи экрани шумо ссилкаҳои лозима ба висли тамошо кардани дигар видеоҳои канал дар ин тараф ва дар ин тараф боша веб канал, ҳамон ҷое ки якумин шидама аз ҳамунҷа ин хабар ба мо расид. дар умум барзор дар хеле ҳолат ӯ қадар чӣ бигӯм, хоҳиши гапзаниам пайдо намешавад, чунки ин ҳамун ҳолате ҳастае ки ҳоҷат ба баён нест. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. شاشة مرة ممكن أنا أشوفها تقرتي ما أنا نجا شاشة مرة ما بستام نعم بلان قبلا بقول تقول هذا عندك المشكلة بنا مخنا في الجان غلط شو قلت وكان حما جبرة ها شو ما تروح لا مسك خزات ما تسخيب وارمك مردان خدا بر سر سجاده نشستن تو حداقل پاشو که دنیا نگران شه